тамоми тамошобинони барномаҳои шабакаи Баҳористон. намоиши навбатии аз сомонаи телевизиони Баҳористонро манзури шумо мегардонем. чун ҳафтаи гузашта ҳафтаи идона буд, яъне мо 29 солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷашн гирифтем ва қисми зиёди намоишҳо низ ба ин рӯз бахшида шуданд. тамошобинони азиз, бояд гуфт ҳамаи он барномаҳо консертҳое ки махсус ба рӯзи 9 сентябр омода ва пахш шуданд, мо онҳоро дар сомонаи худ www.tvb.tj ҷой намудаем ва шумо метавонед дилхоҳ вақт ба он ворид шуда барномаҳоро тамошо кунед. аҳли эҷоди шабакаи Баҳористон чун ҳар вақта кӯшиш намуд дар ин рӯз намоишҳои идонаи худро пешкаши мову шумо гардонад. дар ин рӯз филми ҳуҷҷатӣ бо номи дар роҳи маърифат, консерти фарҳангӣ ва фароғатии тараннуми истиқлол, ҳамчунин роликҳову гузаришҳои махсус барои ин рӯз бахшида шудаанд, ки дар он кӯдакону наврасон васфи ватан модар ба сулҳу осоиштагӣ сухан карда шеърҳо қироат намуданд. мо дар сомонаи худ www.tvb.tj барномаҳои дар боло зикршударо ҷой намудаем ва шумо метавонед ба он ворид шуда тамошо кунед. бинандагони азиз, тавре ба ҳамаи шумо маълум аст, дар ин намоиш мо мактубу дархостҳои ирсол намудаи шуморо хонда ба онҳо посух мегӯем, зеро мақсади асосии ин барнома шуморо бо маълумотҳои нав огоҳ намудан ва ҳамзамон бо шумо дар робита будан аст. ҳоло бошад ба хондани дархостҳо шурӯъ мекунем. аз номи Зайнаб ба мо чунин омадааст. салом ба кормандони шабакаи Баҳористон. номи ман Зайнаб ва ман модари як духтарча бо номи Замира мебошам. фарзанди ман ки ҳамагӣ 10 сол дорад, ба хурдии худ нигоҳ накарда ба духтану бофтан шавқи зиёд дорад. мехостам ӯ дар ягон барномаи шабакаи шумо иштирок намояд. модари азиз Зайнаб, барои чунин кӯдакону наврасон ва ҷавононе ки ҳунару маҳорати махсус доранд, шабакаи Баҳористон барномаи панҷаи ҳунарро пешниҳод намудааст. барномаи панҷаи ҳунар чандин сол аст ки омода ва пахш мегардад. дар ин барнома кӯдакону наврасоне ки ҳунарҳои гуногун доранд, аз қабили бофандагӣ, духтани кортачаҳои миллӣ, сохтани ҳар гуна армуғонҳо ва ғайра муаррифӣ мегарданд. барномаи панҷаи ҳунар дар як ҳафта як маротиба рӯзҳои чоршанбе пахш мегардад. агар фарзанди шумо соҳиб ҳунар асту ва завқи онро дорад ки дастранҷи ӯ ба ҳамагон муаррифӣ гардад, пас дар ин барнома иштирок намуда ҳунару маҳорати худро омада нишон диҳад. шумо метавонед дар ин бора ба рақамҳои 221 95 24 занг занед. намоишамонро давом медиҳем. аниқтараш хондани мактубҳоро аз номи 3 нафар Парвиз, Меҳроб ва Анушервон ба унвони намоиши бо ҳам меёбем якчанд саволҳо ирсол шуданд. бачаҳо аз мо хоҳиш намуданд ки саволҳоро ба иштирокчиёни навбатии намоиши мазкур пешниҳод намоем. албатта мо саволҳоро ба масъулини намоиш расондем ва онҳо ҳатман саволҳои пешниҳод кардаро дар шумораи навбатии бо ҳам меёбем истифода мебаранд. интизор шавед. дар барномаи бо ҳам меёбем кӯдакони наврасони аз синни 9 сола то 14 сола иштирок карда метавонанд. барандаи намоиш робот мебошад ва вай ба иштирокчиён савол медиҳад. дигар муваффақияти самти кордарон аст ки таҳиягарон пеш аз сабт кӯдаконро аз санҷиш мегузаронанд ва нафароне ки дар ҳақиқат дониши кофӣ доранд дар намоиш иштирок менамоянд. кӯдаконе ки хоҳиши дар ин барнома иштирок карданро доранду донишашон хуб нест, номнавис гардида тӯли чанд муддат омодагӣ мебинанд. баъди гузаштан аз санҷиш онҳо дар барнома иштирок менамоянд. намоиши бо ҳам меёбем дар як моҳ 2 маротиба рӯзҳои ҷумъа ва такрори он бошад рӯзҳои чоршанбе пахш мегардад. дар ҳар шумораи намоиши худ мо доир ба лоиҳаи калони шабакаи Баҳористон Парвин ба шумо маълумот медиҳем ва тавре ба мову шумо маълум аст, даври аввали шоу барномаи озмунии Парвин аз 12 намоиш иборат аст ки аллакай 10 шумораи он пешкаши мову шумо гардид. намоиши 11-уми даври аввал ки дар вилояти Суғд сабт гардид, шумо метавонед шоми 20 сентябр аз шабакаи мо тамошо кунед. ҳайати эҷодии шабакаи Баҳористон ба вилояти Суғд сафар доштанд ва иштирокчиёни ин вилоят имкон пайдо карданд ки даври аввалро дар минтақаи худ гузаронанд. даври аввали шоу барномаи озмунии Парвин дар студияи телевизиони вилояти Суғд баргузор гардид. дар он 10 нафар дар 3 жанр: сарояндагӣ, Маҳмудов Хушвақт, Муҳаммадҷон Зоидов, Мирҷон Меҳрубон; дар маҳорати навозиш Сатторов Ҳобиҷон, Солиҳов Икромҷон, Сангинова Гулчеҳра ва Шарипова Севарахон;
و در هنر رقص گوهرا و سوینچ، ادینه و امینه، عظیم و نادیره اشتراک کردند. حیاتی حکمان باشد از حسابی متخصصان ولایت جمع شده و اشتراکچیان فکر و عقیده های خود را اظهار نموده بهای خود را گذاشتند. برنامه مذکور را شما می توانید شام یکشنبه 20 سپتامبر از شبکه بهارستان تماشا کنید. همزمان شما می توانید درخواست مکتوب های خود را با پست الکترونی ما nomasanjabak@tv.tj ارسال نمایید. ما کوشش می نماییم که به تمامی درخواست های شما جواب دهیم. سربلند و خانه آباد باشید. خیر.